Оножинои 3 моҳа гузаштагӣ 4 моҳа шидасиян. Алафхӯрак шидасиян. Ин хӯрак алафхӯракан. Дугони кан. Вардиш молои хубон. Молокои беҳтаринан. Ин тахта пиштошон тамошо кунед. Ширазадагианда. Молокои беҳтарин. Вардиш дугони кан. 12,500 мегем бо муомила дора. Доставка, поставка тамоми ҷои Тоҷикистон ҳаст. Молои беҳтаринам. Иншааллоҳ ояндашон хубай, оригинали алай тозаҳай. Қафоша тамошо кунед. Қафошон ҳардаш ячинан, ҳардаш хубан. Гусалаи 2 моҳа. Алафхӯрак, эмхӯрак шидагӣ. Барои молкини хубай. Моли хубай, дарози хубай. Ояндадор. Барои молкини беҳтарина. Хачаи расиски 5 моҳа оригиналай. Барои молкини аҷоибота. $6,000 мегем бо муомила дора. Моли дароз, моли хуб, ояндадор, базебай. Оноҷинаи 1 сола шидасиян. Барои молкини хубан дугони кан. Молои дарози оянда дора. Барои молкини беҳтарина. $15,000 мегем бо муомила дора. Доставкаш ҳаст. Чӯчаша бинед. Чӯчаи хуб дорам. оноҷини 5 моҳа. барои молкини беҳтарина. Моли дарози хушрӯ. ҷона пёстор. Бош. $6,000 мегем бо муомила дора. Доставка дора.